бори дигар салом ба ҳама бинандагон ва дӯстдорони варзиш. Инак боз мусобиқаи шаҳрӣ оид ба зюдо идома меёбад ва имрӯз мо муҳорибаи ду зюдоистро тамошо хоҳем кард. бо кеманои кабуд Кенҷаев Акбаралӣ аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ 16 сола ва 48 килограмм дорад. бо кеманои сафед Ҷобиров Фаррух аз ноҳияи Фирдавсӣ 15 сол дорад ва 50 килограмм. ва инак мусобиқаи онҳо оғоз ёфт. ҳарду ба якдигар наздик мешаванд. мухлисон низ хело зиёданд имрӯз ва хело баъзеҳо тарафдори Фаррух ҳастанд, баъзеҳо тарафдори Акбаралӣ ва ҳар як тараф мехоҳад ки дӯстдори онҳо, яъне ки рафиқи онҳо ғолиб барояд. акнун онҳо ба якдигар часпиданд ва Фаррух зери пои Акбаралӣ афтод. Акбаралӣ аз боло мехоҳад ӯро буғӣ кунад ва мо мебинем ки довар низ ин ҳолатро назорат дорад ва бозии онҳоро, муҳорибаи онҳоро манъ кард. онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонд ва онҳо муҳорибаи худро идома медиҳанд. Акбаралӣ худро аз Фаррух дур карда истод ва Фаррух бошад ҳаракати аз домани ӯ доштаро дорад, валекин аввалин шуда Акбаралӣ аз домани Фаррух дошт ва ҳарду ҳаракати якдигарро аз замин афтондан доранд ва чӣ гуна ки мебинем Фаррух мехоҳад аз пой афтонад Акбаралиро, аммо Акбаралӣ низ дар пои худ росад. Акбаралӣ зери пои Фаррух афтод ва Фаррух ҳаракат дорад ки аз дасти ӯ ё ки аз гардани ӯ дошта ӯро буғӣ кунад, валекин довар ин корро манъ карда онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонд. албатта муҳорибаи зюдо як муҳорибае ҳаст ки хело ҷолиб ва шавқовар аст. мухлисони хело зиёд низ дорад ва чӣ гуна ки мо бибинем айни ҳол дар ин зал, дар зали Парвиз Собиров мухлисон ва варзишгарон хело зиёд ҳастанд ва ҳамагӣ тамошои ин муҳориба омаданд, чунки агар ҳар нафаре ки ғолиб баромад дар ин муҳориба, яъне ки дар муҳорибаҳои мусобиқаи шаҳрӣ ва мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мегузарад ва дар он ҷо пас аз он вазъият вақте ки соз шавад бо ин намуди пандемияи нав, ҳамагӣ ба шояд ки дар бурун аз Тоҷикистон аз номи ҷумҳурӣ баромад хоҳад кард ва айни ҳол Фаррух ва Акбаралӣ миёни ҳам рақобатро идома дода истоданд. Фаррух мехоҳад ки Акбаралиро афтонад, валекин Акбаралӣ аввалин шуда ҳаракати афтонданро дорад, вале акнун афтон Акбаралӣ Фаррухро, валекин онҳо аз давра бурун баромаданд ва довар онҳоро манъ карда ба ҷойҳои худ баргардонд. мо ин лаҳзаи ҷолибро такроран тамошо карда истодаем ва муҳорибаи онҳо идома дорад. ҳарду аз домани якдигар дошта доварон низ ба онҳо назора карда истоданд ва яке аз онҷо мебинем ки яке аз доварон бо телефон навор гирифта истодааст. ман мефаҳмонам ин барои чиз, барои он аст ки баъзе лаҳзаҳое мешавад ки яъне ки устодони ин варзишгарон норозигии худро баён мекунанд ва он лаҳзаҳое ки аз ҷониби як варзишгар беҳтар хуб ва хубтар нишон дода шуд, яъне ки холҳое ки онҳо ба онҳо мегузоранд, онҳо тариқи ин видеоҳое ки бо телефон навор гирифтанд ба он устодон нишон медиҳанд ки мана марҳамат шогирди шумо ё ки шогирди ӯ нафар тавонист ин лаҳза худро хубтару нақстар нишон диҳад. аз доварон мегузарем ба Фаррух ва Акбаралӣ. онҳо миёни ҳамтоҳо рақобатро идома дода истоданд ва ҳарду ҳаракати якдигарро афтондан доранд ва ҳарду ин корро натавониста истоданд. мо мебинем ки Фаррух аз камарбанди Акбаралӣ дошта назар ба пои ӯ андохтааст то ин ки бо ягон ҳаракате ӯро ба замин афтонад, валекин доварон онҳоро манъ кард, чун зиёди баъд онҳо ба якдигар баҳо гузоштанд, кор карданд дар кор чӣ гунае ки мегӯянд ва довар онҳоро бори дигар манъ кард ва ишора кард ки миён бандашонро хубтару нақстар бубанданд. ва акнун мебинем ки онҳо ба якдигар рақобат карда истанд ва онҳо якдигарро тоб дода билохира Акбаралӣ зери пои Фаррух афтод ва Фаррух мехоҳад ки дасти ӯро буғӣ кунад, валекин нафар Акбаралӣ дасташро озод карда ӯро рӯи замин пахш карда истода буд, валекин довар онҳоро манъ карда ба ҷойҳои худ баргардонд. инак онҳо боз ба якдигар наздик шуданд ва мехоҳанд ки интизоранд ки ки аввалин шуда ҳамла хоҳад кард. ҳамлаи онҳо аввалин шуда Фаррух мехоҳад ки аз миёнбанди ӯ дорад, валекин билохира Акбаралӣ аввалин шуда аз миёнбанди Фаррух дошт ва
довар ба назди доварони дигар рафта истодааст. На ӯ баргашта боз мехоҳанд муҳорибаро идома диҳанд. Акнун Акбаралиев бо Фаррух ба якдигар назора карда интизоранд ки ки аввалин шуда ҳамла хоҳад кард. Акбаралӣ аз миёни Фаррух дошта ва мебинем ки Акбаралӣ Фаррухро аз по афтон ва болои ӯ афтид, валекин довар онҳоро манъ кард. Он лаҳзаро мо такроран тамошо карда истодем ва мебинем ки чӣ гуна моҳирона Акбаралӣ тавонист Фаррухро аз по афтонад. Мусобиқа идома дорад ва онҳо боз ба якдигар наздик шуданд ва Фаррух аз миёнбандӣ Акбаралӣ дошт ва ҳаракати онро дорад ки ӯро аз по афтонад ё ин ки аз камари ӯ дошта ӯро ба замин афтонад. Валекин Фаррух зери пои Акбаралӣ афтид. Баргашта то худа Акбаралӣ Фаррухро натавонид дар рӯи замин дошта. Аз ҳамин сабаб Фаррух дар болои ӯ баромад ва довар онҳоро манъ кард. Онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонда ишора кард ки боз идома диҳанд. Миёнбандрашро Акбаралӣ баста истодааст ва онҳо ба якдигар наздик шуданд ва ҳарду ба якдигар баҳо дода истоданд, чунки интизоранд ки аввалин шуда ҳамла хоҳад кард. Валекин аввалин шуда Акбаралӣ ҳамла кард ва аз камари Фаррух дошт ва мехоҳад ӯро аз по афтонад. Чуне ки мебинем бо пои чапи худ ба пои рости Фаррух зад як маротиба, валекин Фаррух аз по наафтод ва ҳарду то ҳол аз камарбанди ҳамдигар доштанд. Валекин ва Фаррух зери пои Акбаралӣ афтод ва дасти ӯро Акбаралӣ буғӣ карда истодааст. Валекин на, Фаррух аз даст зери дасти Акбаралӣ тавонист барояд ва худ ҳаракати Акбаралиро буғӣ кардан дорад. На, довар онҳоро манъ карда ба ҷойҳои худ баргардонд. Акнун Акбаралӣ бо Фаррух ва ҳамдигарро ҳаракати афтондан дорад ва мебинем ки Фаррух қариб буд ки Акбаралиро рӯи замин меафтонд, чун на худ зери дасти Акбаралӣ қарор дорад ва дасти ӯ дар миёни пояҳои ӯ аст. Такроран лаҳзае ки Акбаралӣ тавонист худро аз зери дасти ӯ барояд ва ҳаракати аз гардани Фаррух буғӣ карданро такроран тамошо карда истодаем ва бозӣ ва мусобиқа идома дорад. ҳарду якдигарро аз уринҷҳои якдигар доштанд. Фаррух хост ӯ Акбаралиро афтонад, валекин аз дасти ин кор набаромад. ҳарду мехоҳанд якдигарро ба замин афтонад ва Акбаралӣ низ ҳаракати бо пояшзада хост Фаррухро ба замин афтонад, валекин аз дасти ӯ ин кор набаромад. Акбаралӣ худро ба замин афтонда хост дасти Фаррухро буғӣ кунад ва довар ин лаҳзаро мо дуруст ҳисоб карда онҳоро дошта ба ҷойҳои худ баргардонд. Мусобиқа идома дорад. Ба назари ман ин аллакай 7 дақиқаву 40 чанд сония аст ки ин мусобиқа идома дода истодааст ва то ҳол ғолиби ин мусобиқа муайян нашудааст ва чуноне ки мо мебинем ҳамагӣ назар доранд ва доварон низ миёни ҳам суҳбат карда назорат доранд ки кӣ бештар хол гирифта истодааст ва кӣ бештар кор карда истодааст ва кӣ шояд ки роҳ ба сӯи чӣ гирад, роҳ ба сӯи мусобиқаи ҷумҳуриявӣ гирад. Акбар ва Фаррух якдигарро аз камарбанд доштанд ва то ҳол ҳарду назорат доранд ки чӣ гуна тавонанд ки афтонад, валекин Акбаралӣ ҳаракати Фаррухро афтондан кард ва билохира Фаррух худ рӯи замин афтод ва Акбаралӣ аз болои ӯ. мухлисон низ интизори он ҳастанд ки кӣ билохира ғолиб хоҳад шуд ва Акбаралӣ ба пои Фаррух зада ҳаракати онро дорад ки Фаррухро ба замин афтонад ва мо мебинем ки Фаррух қариб буд ки бо пои худ ба рӯи Акбаралӣ бизанад, валекин довар ин лаҳзаро манъ карда онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонд ва онҳо боз ба якдигар наздик шуданд ва ҳарду назорат доранд ки кӣ аввал шуда ҳамла кунад. Акбаралӣ аввалин шуда аз гиребони Фаррух дошт. ӯ боз назорат карда истодааст ки чӣ гуна аз миёнбанди ӯ дорад то ин ки ӯро ба замин хуб биафтонад ва билохира ғолиб шавад. Фаррух низ ба ҳаракати ба пои Акбаралӣ заданро дорад, чунки он рӯз намехоҳад ки имконияти ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баромаданро аз даст бидиҳад. Кӣ мехоҳад? Албатта ҳама мехоҳанд ғолиб шаванд ва ҳама мехоҳад соҳиби ном ва чӣ гуна ки соҳиби ном шавад.
акнун то ҳол ҳарду кашопаш карда истоданд, ҳарду ҳаракати якдигарро афтондан доранд ва ҳарду мехоҳанд ки ғолиб шаванд. Чӣ гуна ки гуфтем, то акнун худро ба замин афтонда ҳаракат кард ки дасти Акбаралиро буғӣ кунад, вале ки на, Акбаралӣ аз дасташро аз зер дасти ӯ бароварда хост ӯ дасти ӯро буғӣ кунад, вале ки на, довар онҳоро манъ карда ба ҷойҳои худ баргардонд. аввалин шиддат гиребони Акбаралӣ Фаррух дошт ва мухлисон низ ин лаҳзаҳоро тамошо карда истоданд. мухлисон низ нигоҳ доранд ки чӣ гуна ва ҳама интизори онанд ки кӣ ғолиби ин мусобиқа хоҳад шуд, чун ин мусобиқа хеле дуру дароз кашида истодааст. аллакай мебинем ки 10 дақиқа аст ки онҳо миёни ҳам рақобат карда истоданд. то ҳол муайян нашудааст ки кӣ ғолиб мешавад. мукианиқтараш гӯем кӣ ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ роҳ хоҳад ёфт. акнун онҳо аз якдигар дошта Фаррух ба замин афтод ва Фаррух бо пои худ пои Акбаралиро сахт дошта хост ӯро ба замин афтонад, вале ки худаш бо рӯ ба рӯи мат афтод ва довар ин лаҳзаро манъ карда онҳоро ба ҷойҳои худ баргардонд. доварон миёни ҳам суҳбат карда истоданд ва онҳо низ мехоҳанд ки зудтар муайян шавад ки кӣ ғолиб шуд. ҳардуи онҳо варзишгарон ба якдигар отоб дода истоданд ва Акбаралӣ ҳаракати ба пои Фаррух заданро кард, вале ки худ афт ва Фаррух аз дасти ӯ дошта хост дасти ӯро буғӣ кунад, вале ки на, довар онҳоро манъ карда ба ҷойҳои худ баргардонд. мусобиқа то ҳол идома дорад тӯли 12 дақиқа. ба назари ман 12 дақиқа аст ки ин мусобиқа идома дорад. то ҳол муайян нест ки ғолиб шуд ва Фаррух мехоҳад Акбаралиро рафт кунад, вале ки Акбаралӣ ҳаракати пойҳояш сари Фаррухро доштанро дорад ва дар ҳақиқатан зери пойҳои Акбаралӣ сари Фаррух қарор дорад ва довари ин лаҳзаро назорат дорад, чун нигоҳ дорад ки ягон қонуншиканӣ дар ин муҳориба набошад ва онҳоро манъ карда боз ба ҷойҳои худ баргардонд. онҳо ҳаракати якдигарро афтондан дорад. Акбаралӣ хост тариқи ба замин афтидан Фаррухро низ афтонад, чун натавонист ва довар онҳоро манъ карда ба ҷойҳои худ баргардонд. мо мебинем ки доварон миёни ҳам суҳбат доранд, лекин мусобиқа то ҳол идома дорад. то ҳол онҳо миёни ҳам рақобат карда истоданд. то ҳол ҳарду ҳаракати ғолиб шуданро доранд ва ҳарду мехоҳанд як мусобиқаи хубтару нақстар нишон диҳанд ва мо низ мехоҳем зудтар муайян шавад ки кӣ ғолиб хоҳад шуд ва кӣ рохат ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ меёбад. ва инҷо Акбаралӣ ҳаракати аз по афтондани Фаррухро кард, вале ки аз дасти ин кор набаромад. мухлисон низ ҳама дар тааҷҷубанд, ҳама низ тамошо доранд ки кӣ ғолиб хоҳад шуд. рости ман низ назорат карда истодам ва довар чизе ба ҷониби Фаррух ишора карда истодам ва боз ба нави доварони дигар меравад ва муайян шуд ки кӣ ғолиб аст. ғолиб Акбаралӣ гашт. аксан мегӯем ва табрик мегӯем. ин буд яке аз муҳорибаҳои ҷолиби ин мусобиқа ва мо низ бо шумо хайр намегӯем ва мегӯем то боздид то яке аз мусобиқаҳои дигар боз павло дар канали GolTJ навоҳои маро интизор шавед ва бовар кунед ки мо низ ҳаракати онро дорем ки як рӯзи шумо ҷолибтар ва хушҳолтар гузарад. хайр.